сарфи назар аз пешрафти даҳсолаҳои охир дар Тоҷикистон, баъзе одамон ҳанӯз ҳам ба маҳсулоти озуқаварии кофӣ ва серғизо барои ҳаёти солим ва фаъол дастрасӣ надоранд. Бартараф намудани сабабҳои асосии мавҷуд набудани амнияти озуқаварӣ метавонад ба кишвар дар мубориза бо камбизоатӣ ва гуруснагӣ кӯмак расонад. Тавре ки дар ҳадафҳои рушди устувор, махсусан ҳадафи рушди устувори 1 ва 2 оид ба бартараф намудани камбизоатӣ ва гуруснагӣ пешбинӣ шудааст, азбаски амнияти озуқаварӣ дар таъмини рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар нақши калидӣ дорад, он яке аз чаҳор афзалияти асосии рушди миллии Тоҷикистон мебошад. Лоиҳаи ФАО рушди зарфият барои тақвият додани амнияти озуқаварӣ ва ғизо дар кишварҳои интихобшудаи Қафқоз ва Осиёи Марказӣ, ки бо дастгирии молиявии Федератсияи Русия татбиқ шудааст, лоиҳаҳои навоваронаи озмоиширо дар соҳаҳои ғизои мактабӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва муҳоҷират дар Арманистон, Қирғизистон ва Тоҷикистон ҷорӣ намуд. Лоиҳаҳои озмоишӣ дар таҳияи моделҳо барои ҳамкории байнисоҳавӣ дар сатҳи сиёсати соҳавӣ ва қонунгузорӣ ҷиҳати беҳтар намудани амнияти озуқаварӣ ва ғизои аҳолӣ кӯмак расонид. дар чаҳорчӯбаи лоиҳаи озмоишии ФАО барои рушди ғизои мактабӣ дар 20 муассисаи таҳсилоти умумӣ, гармхонаҳои дорои системаи обёрии қатрагӣ ва боғоти мева бунёд гардид. дар он ҷо чорабиниҳои омӯзишӣ оид ба ғизои солим ва дарсҳои амалии кишоварзӣ гузаронида мешаванд. ҳайати коркунон ва ходимони мактаб оид ба асосҳои кишоварзӣ ва хонандагон оид ба ғизои солим ва гигиенаи ғизоӣ омӯзонида шуданд. шарофати ба фурӯш баровардани маҳсулоти зиёдатӣ, истеҳсоли сабзавот дар гармхонаҳо даромади иловагиро ба буҷети мактаб таъмин менамояд. аз омӯзиши ҳамин гармхонаҳо мо бисёр манфиати хуб ёд гирифтем. ҳамидора, қаламфора ё бодринг, ҳамин чизҳои тару тозаро аз худ кардем ва истифода мебарем. ҳамин витаминҳое ки дар ҳамино ҳаст дар кӯдако шава, ки ҳамино кӯдако аз бевитаминӣ касал нашаванд. ҳар рӯза ба кӯдако тару тоза метием. масалан гирем 15 кило, 18 кило ки чанқе ки сарф мешавад, ҳама боқимода ина мо бурда ба бозор, мисол дехони худам бурда мефурӯшем. ман помидорро дӯст медорам бештар. бодуи рингро дӯст медорам. гашничро, укробро. ба ман хӯрок хӯрдан маъқул аст. ғизо яъне айро хӯрӣ, гушна намешавӣ, боқувват мешавӣ, солим мешавӣ. барои ҳамин ман ғизоро дӯст медорам. дар тӯли солҳои охир барномаҳои ғизои мактабӣ ҳамчун калиди асосӣ дар беҳтар намудани амнияти озуқаварӣ ва мукаммалгардонии ғизои хонандагони муассисоти таълимӣ гардиданд. бисёре аз муассисаҳои таълимӣ дар Тоҷикистон дорои замини истифоданашудаи мусоид барои пешбурди кишоварзӣ ва боғдорӣ мебошанд. ҳамин тавр модели гармхонаҳо мумкин аст дар муассисаҳои таҳсилотии дигар такрор карда шавад. чӣ қадар сифати ғизо дар байни мактабашҳо беҳтар гардид. ва ман боварӣ дорам, ки ташкилоти ФАО яке аз ташкилшарикони боэътимоди вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ ба шумор меравад ва яке аз шарикони фаъол дар амалӣ кардани он барномаҳои амнияти озуқа ва бехатарии ғизо хеле саҳмгузор аст. лоиҳа ба татбиқи стратегияи рушди устувори ғизои мактабӣ дар Ҷумҳурии Тоҷикистон дар давраи то соли 2027 мусоидат мекунад ва инчунин барои ворид намудани масъалаҳои ғизои мактабӣ ба барномаи таълимӣ ба вазорати маориф ва илми Ҷумҳурии Тоҷикистон кӯмаки техникӣ дастрас мегардонад. нақши волидони хонандагон дар ҳамин аст, ки ҳамарӯза волидон омада аз хӯрокҳои гарми хонандагон бохабар мешаванд, бо озуқа, яъне бо картошка, сабзавото, бо пиёз таъмин мекунанд, каду, лаблабу таъмин мекунанд. инчунин худам сарпарасти ҳамин ассоциатсия мебошам. ҳама рӯза худам рафта хабар гирифта меистам хӯрокҳои мактабро.
тоҷикистон яке аз манбаъҳои бузургтарини қувваи корӣ дар минтақа мебошад, ки дар навбати худ миқдори назараси интиқолҳои пулиро асосан аз федератсияи русия ба даст меорад, ки он аз 20 то 40 фоизи маҷмӯи маҳсулоти дохилии кишварро ташкил медиҳад. ФАО ба муҳоҷирон ва оилаҳои онҳо, ки дар минтақаи деҳот зиндагӣ мекунанд, дар сармоягузорӣ намудани маблағҳои интиқолиашон дар соҳаи кишоварзӣ ва агробизнес тавассути дастрас намудани грантҳои ҳиссавӣ кӯмак расонд. Инчунин барномаҳои омӯзишии касбӣ ва ба бизнес нигаронидашуда пешкаш намуд. Консепсияи ин лоиҳа, ки мо дар якҷоягӣ бо созмони озуқаворӣ ва кишоварзӣ, созмони милали муттаҳид таҳия намудем, таъсири он бештар равона шудааст барои бо ҷои кор таъмин намудани муҳоҷирои меҳнатӣ ба ватан баргашта ва дар баробари ин таъмини амнияти озуқаворӣ, истеҳсол намудани маҳсулоти кишоварзӣ барои соҳаи хоҷагӣ дар ноҳияҳое, ки интихоб шудаанд. Дар сурати дуруст ба анҷом расидани озмоиш ва натиҷаи хуб дар ба даст даровардани мо ният дорем, ки лоиҳа дар дигар ноҳияҳои ҷумҳурӣ ҳам татбиқ шавад, зеро ҷумҳурии тоҷикистон ин кишвари аграрӣ аст ва мо имконияти потенсиали хеле калоне дар соҳаи кишоварзӣ дорем. Таъсири лоиҳа дар асосан сатҳи муҳоҷирони меҳнатиро кам намуд. Дуюмаш, сатҳи зиндагии муҳоҷирони меҳнатиро зиёд намуд. Мисол, як муҳоҷири меҳнатӣ вақте ки интиқоли маблағ мешуда, онҳоро ба харҷи беҳуда сарф мекарданд. Ана баъди ин лоиҳа ба агробизнес ё тиҷорат сарф менамуд. Муҳоҷироне, ки ба маҳали муқимии худ бармегарданд, инчунин хонаводаҳои муҳоҷирон, ки сардоронашон занҳо ҳастанд, дар шакли грантӣ ҳиссавӣ дастгирӣ ёфтанд. ин барои ташкили ҷойҳои кории устувор, махсусан дар соҳаи кишоварзӣ ва реинтеграцияи муҳоҷирони бозгашта дар ҷомеа аҳамияти муҳим дорад. баҳрагирандагон корхонаҳои истеҳсоли маҳсулоти ширӣ ва растаниparварӣ, асал ва дигар маҳсулоти озуқавориро ташкил намуданд ва ё агробизнеси худро ба туфайли татбиқ намудани обёрии қатрагӣ, ташкилу нигаҳдории дурусти маҳсулот дар сардхонаҳо, ки бо рефрижераторҳо муҷаҳҳаз гардонида шудаанд, васе намуданд. мо агар мо дар кишвари худ, дар назди ҳавлии худ, ки теплицаи худ, мо даромаднокии хуб агар ба даст биёрем, метавонем ки ба муҳоҷират наравем ва фарзандҳои худро ҳам метавонем ки дар оянда метавонанд ба муҳоҷират нараванд. оянда ягон донишгоҳҳои хуб бо мақсад дохил шуда таҳсил кунанд. Дар асоси натиҷаҳои лоиҳаҳои озмоишӣ оид ба дастрас намудани грантҳои ҳиссавӣ, лоиҳа ба таҳияи стратегия оид ба муҳоҷирони меҳнатӣ барои солҳои 2021, 2026 ва қонун дар бораи муҳоҷирон мусоидат намуд. зиёда аз 600 нафар намояндагони ҳукумати маҳаллӣ, мактабҳо, кумитаҳо, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва гурӯҳҳои гендерии ҷамъиятӣ дар чорабиниҳои омӯзишӣ оид ба амнияти озуқаворӣ ва ғизо дар минтақаҳои деҳоти вилояти Хатлон иштирок намуданд. ғизои солим барои ҳар як ҷомеа, барои ҳар як фарди ҷомеа зарур аст. барои он ки мо бе ғизо маънавиёти мо, ҷисмонии мо кулан инкишоф намеёбад. برای همین ما باید بیشتر و بیشتر از میوه‌گی و قوق شده هم باشه، مایلش از سبزیجات و از خورش و از تمام نمود کبودی و استفاده بریم. اگر مردم دهات پیش بیشتر توجه می‌فرمودند برای کشت و کار картошка, пиёз, каду, ин семинарҳо нишон доданд, ки бисёр аҳолӣ завқманд шуд, ки нисбати гуногунии озуқаворшонро зиёд мекунанд. It doesn't have yet replicability mechanism. It's not established yet, but it's important to support the project idea and look for scaling up while using more financially sustainable mechanisms, like involving farmers and local government into the school feeding programs as well. And another important factor is integrating nutrition into educational programs and activities. So not only from the point of view of nutrition, but also from the point of view of production.
And finally, our work, of course, we are leading in supporting the government in reforming the agricultural sector as well in Tajikistan.